фарогирии пурраи аҳолӣ ба ваксинатсия дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Деваштич, Сиптамен, Масчоҳ, Исфара ва Панҷакент хеле кам аст. Сокинони ин шаҳру навоҳӣ ки то имрӯз ягон вояи ваксинаро қабул накарданд, аксарият хонашин мебошанд ва шояд то ҳол муҳимияти қабули ваксина бар зидди бемории коронавирусро намедонанд. Ин нуқтаро Дилноза Аҳмадзода, муовини сардори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳангоми мулоқот бо фаъолони вилояти Суғд ки субҳи имрӯз дар қасри фарҳанги шаҳри Хуҷанд доир гардид, таъкид кард. Вай мегӯяд масъалаи фарогирии аҳолии кишвар ба ваксинатсия нигаронкунанда буда, таҳлилҳои омории сокинони ба ваксинатсия ҷалб шуда масъулини мақомотҳои дахлдорро қонеъ намекунад, зеро новобаст аст пурзур намудани корҳои ташвиқотиву тарғиботӣ ва ба роҳ мондани мулоқоту вохӯрии табибон ва масъулини марказҳои тиббӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа то ҳол мардум моҳияти қабули ваксинаро пурра дарк накардаанд, ки ин боиси нигаронӣ аст. ваксина гузаронидан маънии кафолати оне ки шумо шахси оҳанини таъсирнопазир бошед надорад, лекин ягона роҳе ки моро медорад аз талафоти бузурги ҷонии миллати тоҷик. вақте ки миллат солим аст, албатта ҳокимияти давлатӣ, умуман сохтори давлатӣ устувор аст ва мо кӯшиш мекунем ки барои пешрафти давлату ҷомеа саҳмгузор бошем. гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд давоми 4 рӯз ҷиҳати фарогирифтани аҳолӣ ба ваксина бо сокинон мулоқоту вохӯрӣ намуданд. муовини сардори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Дилноза Аҳмадзода аз он нигаронӣ кард, ки давоми 3 рӯзи гурӯҳи кории сайёр дар шаҳру ноҳияҳои Истаравшан, Деваштич, Сиптамен, Масчоҳ, Исфара ва Панҷакент маълум гардид, ки фарогирии сокинон ба ваксинатсия ҳамагӣ 1% ташкил медиҳад. ин ҳолат масъулини марказҳои тиббӣ ва раисони шаҳру ноҳияҳоро водор мекунад, ки дар ин самт корро ҷонок намуда оид ба ин масъала муносибати боз ҳам ҷиддиро ба роҳ монанд, зеро ягона роҳи пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус ин ҷалби пурраи сокинони ҷумҳурӣ аз ҷумла вилояти Суғд ба ваксинатсия мебошад. аз муовинони соҳавии шаҳру ноҳияҳо талаб карда мешавад ки ҳамарӯза нақшае ки дар рӯи столатон, албатта чунин нақшаҳо бисёр ҳастанд, шумо ҳам фаъолияти универсалӣ доред, бисёр ҷабҳагӣ доред, дар рӯи мизи коритон монда аз рӯи ҳамон фаъолиятатонро ба роҳ монед, то ки бахшҳо низ мақсаднок кори худро ба ҳамин самт равона карда бошанд, барои ки мо муҳлати зиёд надорем, барои интизори он шавем ки кай ба мо мавҷҳои дигар таҳдид мекунанду баъд мо ба гирифтани ваксина шурӯъ кунем. таъкид гардид, ки ҳоло тибқи маълумоти омории раёсати тандурустӣ ба ҳолати санаи 2 декабри соли ҷорӣ аз теъдоди умумии 1 700 000 нафар аҳолии вилояти Суғд, ки ҳамчун гурӯҳи мақсаднок маҳсуб мешавад, ҳамагӣ 43.5% ба ваксинатсия фаро гирифта шудаанд. масъулин мегӯянд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ҳадаферо пеша кардааст, ки тибқи он бояд аҳолии кишвар иммунизатсияи коллективӣ пайдо карда бошад. ин маънои онро дорад, ки сокинони ҷумҳурӣ ақаллан 70% бо ваксинатсия фаро гирифта шаванд, то ин ки худро аз хатарҳои нави COVID-19, ки имрӯзҳо дар давлатҳои Аврупо пайдо шудааст, эмин нигоҳ дошта тавонанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон он мақсадеро пеша кардааст, ки мо бояд иммунизатсияи коллективӣ пайдо карда бошем. яъне иммунизатсияи коллективии мо ин дар назар дорад ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистонро, на танҳо вилояти Суғд, Хатлон, Бадахшон, шаҳри Ноҳиятобӣ, Марказ ё шаҳри Душанбе, балки ин пурра фаро гирифтани он аҳолие ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон иқомат доранд, новобаста аз маҳалли будубош, бояд 70% аҳолии мо бо ваксина фарогир бошанд, то ки дар сурати таҳдид намудани штаммҳои нави чунин беморӣ ки эҳтимолияти сар задани мавҷҳои нави он дар кишвари мо ҷой дорад, мо эмин дошта тавониста бошем. дар ҷанбасти мулоқоти мазкур роҳбарони сохтору дигар бахшҳои шаҳру навоҳии вилояти Суғд аз ҷониби масъулин ҷиҳати фаро гирифтани сокинон ба ваксинатсия ва пурзур намудани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ин самт вазифагузорӣ шуданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.